Анака ман аз зиндонам гирехтам. Ман Юри Бойка, беҳтарин ҷанговари ҷаҳон. Ман тамоми ҷанговари турмара задам. Анаки ман мерам ҳама дар хидмат нишон метам, барое ки ягон кас ранги ман зур нест. Биёем, пешта нигоҳ кунем мискилои рӯғании мара. Қабиданаш 30 сомонай, сурат гирифтан 50 сомонай, хелиш боша 100 сомонияй. Хаб куне, Ашур. Мада дар кораи ҳама ҷанговари сахттарини ҷаҳон. Ту медонӣ, ки ваё дар куҷоҳон? Ова, ба чӣ бане ҳама шомос мекунанд да ММАш ная. Мара ба ҳамуҷара бар. Э, гаранг, ҳайвони чӣ ту? Бахшиш, братам, мол ёд нагирифтам. Ай кадам вертолти бозичагима. Ай киҷо гирифтӣ вертолёта? Чӣ, а ягон ҷо дузидӣ? Нея, Анис ай Россия роим кардак. Оҳо, ака чӣ ба тоқатада? Барое ки Анис дӯсти беҳтарини май, канашараги нестоли. Нигоҳ кун, репои девона пафтагия, ҳар рӯз репои нав намепарта. Каналаш шуда 3000 шудагия, фристайлои зурзур мехона, ҳар рӯз дар Инстаграм прямой самета, уже треки номҳоро ҳашт серия кагия. Ана ба қариби ҳар ду мо фит дорем. Баъду ай Россия омадания как раз. Агар ту фасилкаира бибинӣ, нами таги видео мондагиай, ту метавонӣ рангиам хонда? Не, не. Не ке фикри хуб, худат ранги аширию, не ке бача ба савод даи. Эй, бес, Аниса намегӯ қатима фит кина? А бача чӣ ба не? Бугӯш, ҳатто андер мехона қатид, как раз тексти теорай. Не ке зур, мерам текст менависиму қатиш фит мекунам, ту да дис мезанам. Аҳа, бара, бара, фит ки қатиш чӣ? Инам иҷа ҳай. Капатон сӯхт, сағиро. Паҳат, чӣ ба дар қатӣ надромадӣ? Дар барои қилой. Ту кӣ бо? Ман Юри Бойка. Ман дар ҷанговари беҳтарини дунё дар курай. Ман да гуфтам, ҳамашон дар ҳами ҷаҳон. Ай ҳама сахттарин? Ту туғрӣ омадӣ ту? Иҷада на самом деле одамои сахт машқ мекунанд. Ина мисол халтачака метавонад ҷош резко хез бигирад. Ресани мезанам. Шама МС, беҳтарин шоумен, репер. Батл мезанӣ? Одаме ки мискилош гардов пур кардагия, казёл. Ин қассоба ҳайвон фақат ба ҷугиё кор мегирад. Ҳайвони ма қассобам. Чемпиони чанд карата оид ба ховкунӣ. Сарпарам ҷанг кардан нафурдеста. Ама бошад чемпиони дукарата ҷаҳон. Байни духтаро. Хаб кун, серчок. Ман Юри Бойка. Ман беҳтарин ҷанговарам дар дунё. Ман омадам, ки шуморо бикушам. Ман фикр мекунам, ки ози туалет духтаракӣ меравад. Ма ози меом. Бахшиш, барои чӣ ту моро мехоҳӣ бикушӣ? Барое ки ман мехоҳам ҳамада нишон бидам, ки беҳтарин ҷанговари ҷаҳонам. Гап нест, мо тура ҷанговари зури ҷаҳон мегӯем, фақат назар, илтимос. Раҳмат, ман хурсандам, ки хитон пешакириден, не ки бе ин ҳам бекушимтон. Э бача, чо кунем? Бачаҳо, занг биза. Алло, э бачаҳо, намеяй, мекушанмон. Баъд кай ки киштатон, занг бизанем баъд. Аа, майли, кай ки киштамон, баъд телефон мекунем. Агар намезанемаш, рафтем, лапашанг мекушимад. Боботай лапашанг. Па тайёр ша, стили панда қатӣ мезанамад. Чӣ, ту мехоҳӣ, ки бугӯ, ки ҷанговари ҷаҳонӣ, ҳа? Не, мо камтар худмона таъриф кардем, мо реперем. Ҳоле ки ту гап мезанӣ, ҷанговари ҷаҳон дар киҷой? Ё ки дим чашмтам мемонӣ, сағира. Майли, майли, ҷанговар да навҷой. Нафаҳмидам, гуфтанӣ, ки ҷанговар дар дири картинкай? Не, ӯ дар шаҳри Дагистонай, номи ӯ Ҳабиб Нурмагомедов. Ӯ ягон бор бой надодай. Ҳабиб тайёр шава, чӣ ке дама бой мета. Ку гап за мачке ба Дагестана тезтар бирам. Уҷа ба самолёт мерай. Не, ки ман сум надорам ба оҷа рафтана, ман тирма биромадагиам. Агар неметонӣ, ба пойпиёда бирай. Ҳайвон, ки кай ман роботам? Ҳозир дуюм чаштам меканам. Биё, ака, шӯхӣ накун. Мумкин е қати мухлисо гап занам? Тез ка. Бародаро, агар канали Андикроф ТЖ подписчикош 500 то 1000 хеза, ман Юри Бойкара сум метум, ки бирава як ба як қатияби бизана. Агар ту хоҳӣ ҳамин кор бишава, видеора поделить кун, лайк мон, то ки канал подписчикош то 1000 тара бихеза. Баъд ман Бойкара қати Ҳабиб даҳашкунҷа як ба як меброрум. 1000 кас собуна шава, Ҳабиб айма мешава. Ҳеҷо нагрез, Ҳабиб. Ҳа-ҳа-ҳа-ҳа-ҳа.